қатори дигар масъалаҳо шиканҷа вобаста ба албатта стратегияи фаъолияти маҳкумати ваколатҳои банқи инсон барои солҳои 2016-20 яке аз самтҳои афзалиятноки ваколатҳои ҷузъ шиканҷа аст. хоб гуфта метавонам ки дар нимсолаи аввали соли 2019 ба дастгоҳи марказии ваколатҳои банқи инсон ҳамагӣ 4 адад муроҷиат вобаста ба истифодаи шиканҷаи эҳтимолӣ муроҷиат шудагӣ аст. албатта ман мушаххасан гуфта метавонам аз инҳо албатта мутаассифона мо аз ҷониби кормандони мақомот тавонистанд ки вобаста ба ин ҳолат санҷиш гузаронем. дар муассисаи исторӣ рафта вобаста ба дархости як адвокат буд, рафта дидем бисёри онҳо албатта байи худа намеёбанд, истори худа дар суд намеёбанд. албатта вобаста ба се ҳолати дигар мо муроҷиат кардагӣ ҳастем. хусусан гуфта метавонам ки ташкилоти ҷамъиятии идораи ҳуқуқи инсон ва риояи қонуният ба мақомот муроҷиат намуд ва хабар дод ки дар воситаи ҳолиомад шикояти шаҳрванд ҷураева ҳамсари маҳкумшуда дар муассисаи ислоҳии тафқиқат тафтишоти тафтишоти ятел 01 сарвисоти ҷумаи ҷазои адои ҷазо дорад. нисбаташ мавриди латуқур гӯё ки шиканҷа истифода шудааст. муроҷиати мазкур ба прокуратураи генералӣ мо бояд қайд кунем ки мақомот бевосита мақомоте ки тафтишот мебарад мо бояд пешниҳод кунем прокуратураи генералӣ аст мо пешниҳод мекунем. пешниҳодам кардем боз ин дар мавриди баррасӣ қарор дорад. лекин як ҳолати дигар аз ҷониби прокуратураи генералӣ мавриди санҷиш қарор дода шуд ва ба мо ҷавоб омад ки тасдиқи худам наёфт ҳамин ҳолат. من یگان موردی که به واسطه تصمیم خدا یافته باشد حالت شکنجه احتمالی به مادر نرسیده است.